Бародар гуфт XR камера ки на XR ина XR iPhone XR нархش 2700 сомон. Наиш iPhone XS 256 гигай, XS 256 гигай 2500 сомон. Бародаро, нигоҳ кунед, нарх но телефоно, бародаро, бохабар шин. Наиш S22 Ultra, S22 Ultra нархиш 1200 сом, дуюм сорта ина, бародаро, 1200 сом S22 Ultra дуюм сорта ина. Наиш S21 Ultra нархиш 1100 сом, ям дуюм сорта ина, бародар. Марҳамат, ина тамошо кун. Шилобойха телефона дорем, бародаро, номери 907 89 18 18. Бародаро, кадом мехарин, харидоро занг мезанем, бародаро. Алиш каданина, бародаро, ай шаҳри Душанбе, ай шаҳри Ваҳдат занг мезанем, ай раҳои дур занг мезанем, бародаро. Алишида ба телефон вообще гам намезанем, алишида, бародаро, ай пеш бин. Не XR ай корпуси 14 да, пачка пачка ина. 80 то овардем, бародаро, 12 13 таш мондаге. Пачка пачка нархошон, бародаро, 3600 оптовый нархай, бо арзон мешавад. Кадом нарх бихарем, бо арзон мекунем, метонтон ина, бародаро, марҳамат. Тамошо кунед. Бародаро, шумо чӣ гуфтанем дар YouTube барфои тоҷикӣ, бародаро, TikTok, дар YouTube барфои тоҷикӣ, телефон тиҷа, YouTube на, бародаро, канал дорам. Дар YouTube барфои тоҷикӣ, телефон тиҷа бизанед, бародаро, марҳамат, ина тамошо кунед.